آیا میدانید меваи тут дар таркибаш тақрибан 10% моддаи қандӣ дорад. гули анҷир ягона гулест ки танҳо тавассути занбури бластофаг гардолуд мешавад. тухмҳои пахта бо нахҳои дароз пӯшида шудаанд. дар як тухм то 7000 нах дида мешавад. дарозии ҳар як нах то 60 метр мешавад. ҳамагӣ 500 навъи харбуза мавҷуд аст ки 230 навъи он дорои номҳои тоҷикӣ мебошанд. баъзе намуди карамҳо дар як шабонарӯз то 10 литр обро истифода мебаранд. дарахти себ аз 100 сол то 300 сол умр мебинад. дар 1 грамм хоки хокистаран ҳамагӣ 2 миллиард ва дар 1 грамм хун 0,5 миллиард бактерияҳо мавҷуданд. морҳо то 3 сол чизе нахӯрда хоб рафта метавонанд. дар япония марде мавҷуд аст бо номи киото ки ба монанди хирс ба хоби зимистон намеравад. фил ягона ҳайвонест ки 4 зони дорад. آیا میدانید